салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Tochikon TV. Кадом мавзӯъ метавонад ғайр аз видео бо ҳайвонҳо ба одамон шавқовар бошад? На ҳамаи мавзӯъҳо ҳамин хел не. Дар ҳаёт ҳолатҳое мебошад ки одамон бо ҳайвонҳо муносибаташон чӣ хел хуб шудааст. Ва мо бошем имрӯз дар ин видео дар бораи ҳайвонҳое ки бо одамон корҳои аҷиб мекунанд маълумот медиҳем. Тайёред? Пас рафтем. Саги моҳигир. Дар зиндагӣ аз ҳама ҳайвонҳои дида дар одам дӯсти наздиктарин ин саг мебошад. Ва ин саги моҳигир на танҳо дӯсти ҳақиқии соҳибаш, балки саге мебошад ки ба соҳибаш барои моҳӣ гирифтан ёрӣ низ мерасонад ва барои қапидани моҳӣ саг тамоми қувваташро истифода мебарад. Ба об даромада қапида ва ба соҳибаш меорад. Беҳтарин аст ҳамин хел не? Аспи баҳонакор. Як бор тасаввур кунед ки ҳар рӯз соати 7:00 бояд хезен ба кор ё ин ки ба мактаб равед ва саҳар хестанро на ҳама маъқул медонад ва барои рафтан мехоҳем ки ҳар хел баҳона кунем ки ба ҷои лозима наравем. Ва ин аспи хитоӣ ки баъзан вақт намехоҳад ки дар болояш одамон аспсаворӣ кунанд, ҳар хел баҳона мекунад ва худашро ба касалӣ ё мурда меандозад, то ин ки шахси аспсавор фикр кунад ки ин асп касал шудааст ё ин ки мурдааст. Пас аз дақиқае ки одам дур меравад, асп боз аз ҷояш мехезад ва ин баҳонаи хуб барои фиреб кардани одамон мебошад. Ҳамин хел не? Мурғобии посбон. Посбон дар давру замони мо барои одам ягона ҳайвонотҳои хонагӣ яъне саг шуда метавонад. Лекин дар яке аз шаҳрҳои Хитой, дар як оилаи хитоӣ мурғобӣ посбонӣ мекунад. Дар якҷоягӣ онҳо ба 4 адад мерасанд. Соҳиби ин мурғобиҳо мегӯяд ки вақте ки ба касалии мағзи сар дучор шудааст, тӯли 4 моҳ гап зада натавонистааст ва дар ҳамин муддат бо мурғобиҳо вақташро гузаронидааст. аз сабабе ки мурғобиҳо агрессия доранд, одамоне ки бо соҳибаш наздик мешавад, ҳамла низ мекунанд, то ин ки соҳибашро ҳимоя кунанд. гурбаи гурусна. ҳар рӯз гурбаи ин оила соати 7 пегоҳ ба хонааш бармегардад ва соати 8 саҳар овоз бароварда мехоҳад ки дарашро ҳуй кунанд ва ба ҷои номаълуме меравад. Наход ин гурба монанди одам корбори зиндагӣ дошта бошад. Пас аз кофтукоби соҳибонаш бармеояд ки гурба соати 8 саҳар баромада ба ошхонаи ҳамон маҳалла рафта сайру гашт мекардааст ки ҳар як нафари онҳо ба гурба чизҳои болаззатро диҳанд ва нисби бегоҳ омада ба хона авқот ва то саҳар хоб мекардааст. Сабаби ин қадар хӯрдани гурба дар он будааст ки он ҳомиладор будааст, то ин ки фарзандонашро сер кунонад. Гурбаи ғамхор ҳамин хел не? посбони ҳақиқӣ. Сагҳо ин табиатан дӯсти одам ва посбони ҳақиқӣ ҳисобида мешаванд. дар яке аз шаҳрҳои Таиланд саге марде ки дар сари роҳ хоб бударо посбонӣ мекард. барои он ки одамони роҳ ва посбонҳои ҳамон маҳалла ӯро бо чашми бад нигоҳ мекарданд ва саг бошад муҳофизат мекард. маълум мешавад ки ин мард бегоҳ аз бар баромаданаш дар ҳолати мастӣ қарор дошт ва дар роҳ хобаш мебарад ва ҳамин тавр бошад посбони ҳақиқие пайдо мешавад ки ӯро муҳофизат мекунад. беҳтарин саг ба фикри шумо чӣ фикр мекунед нисбати ҳамин хел ҳайвонотҳо? албатта фикрҳоятонро дар комментария нависед.